меъмати рӯзи ид куҷо меравад? намедонам боба феълан хонавонам. ай рӯзи зан гирифтаи идора дар хона гузарондисай, мебирӣ бирая ҷо ид кунӣ. Не ака не, чизе ки занам бига. чӣ корат мефармуда ошаянга? ба фикрам кӯдака иткунӣ мебарам. хай чо кунам, зиндагиам мебудай. бугу бачам бугу, иди нав муборак. иди нав муборак. биен худо муборак. оҳо шербачаро овардай ку? ҳо девнам кард. гуфт пешакаи муҳаммадам ид мерам. кӯй ҷабё шербача каш хуш омадӣ. о бача як халтачаш нагирифтӣ, хатиш мегашти хона ба хона. кай ки гудакдор шидӣ баъдан анқалӣ ку. як шӯхӣ кардем ака, идон муборак шавад.